Аслан калимаи Қасамдара аз калимаи арабӣ гирифта шуда, маънояш савганд аст. Дара ин сирф вожаи тоҷикист ва ҳама он нафароне, ки дар ин деҳа зиндагӣ мекунанд, ҳамчун нафароне, ки ба ин давлату ватан содиқ ҳастанд, аз паси дарёфти ризқу розии ҳамарӯзии худ ҳастанд. Лекин мутаассифона, баъди гузашти солҳо аз ин деҳа як нафаре пайдо шуд, ки қасамзада шуд. Ин кас Муҳиддин Кабирӣ ҳаст, ки ба номи давлату ватан иснод овард. Аз гуфтаи кӯҳансолон, пирони кӯҳани ин диёр бармеояд, ки вақте ки дар хонадони гузаштаи ин мардум агар тифле таваллуд мешид аз ҷинси писар, падар ва бобоёно савганд, қасам ёд мекарданд, ки ҳамин фарзанди худро дар роҳи ватандӯстӣ ва ба роҳи хизмат кардан ба диёру ба миллати худ тарбия менамоянд. Мутаассифона, аз ин диёр афроде баромад, ки ба мисли Муҳиддин Кабирӣ ба ҳамин қасами хӯрдаи бобоёи худро шикастанд ва ба диёру миллати худ хиёнат карданд.